Tajikistan, Loic Jaguar Rajabov. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом аниқтара шоми 2 март турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он варзигари маъруфи тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари фаластинӣ Абдулкарим Аль-Селвадӣ мешавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. Инак дӯстон, турнир аллакай шоми 2 март баргузор мегардад, ки дар ин турнир ҳамагӣ 11 муҳориба мешавад. Дар карди асосии турнир ҷангвари бебоғ Муҳаммад Мокаев баромад мекунад, ки рақиби ӯ Алекс Перес мешавад. Муҳорибаи онҳо дар вазни 57 кг мегузарад ва сеюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Ана чорум муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни 61 кг мегузарад ва муҳориба байни боз як ҷангвари бебохти дигар Умар Нурмагомедов ва Бекзод Алмахан хоҳад шуд. Аз ҳама асос барои мо шумо дӯстон, дар ин турнир муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Абдулкарим Аль-Селвадӣ баргузор мегардад, ки ин муҳориба дар вазни сабук мегузарад ва аввалин муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Бояд гуфт, ки барои Лоиқ Раҷабов ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. Ӯ дар ду муҳорибаи худ дар UFC як маротиба пирӯз ва як маротиба мағлуб шудааст. Ана барои рақиби ӯ Абдулкарим бошад ин дебют дар ташкилоти UFC мешавад, яъне аввалин муҳорибаи ӯ дар ин ташкилот хоҳад шуд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ин шом, яъне шоми 2 март баргузор мегардад ва аз соати 21:30 ба вақти Москва ва 23:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Чӣ гуна ки қайд кардем, муҳорибаи Лоиқ аввалин муҳорибаи турнир мешавад ва аз соати 21:30 ба вақти Москва ва 23:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун бошад мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Дӯстон, турнирро танҳо UFC Fight Pass нишон медиҳад ва чӣ гуна ки аллакай ҳамаатон медонед, дар онҷо тамошои муҳорибаҳо пулакӣ аст. Лекин мо дар телеграм канали худ ҳамаи ссилкаҳои даркориро 1 соат пеш аз оғози турнир мегузорем ва шумо метавонед ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. Ва боз дарҳол баъди ба анҷом расидани турнир мо муҳорибаҳои пурраро дар онҷо нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд, метавонед дар дилхоҳ вақт даромада тамошо кунед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон TG обуна шавед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепидшуда. Дӯстон, танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед, то ин ки фиреб нахӯред, чунки аз номи мо бисёр телеграм каналҳо кушоданд. ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя Лоиқ Раҷабовро дар комментарияи ҳамин навор дастгирӣ мекунем. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.